дар рӯзи дуввуми бозиҳои чемпионати ҷаҳон оид ба футбол дар қатар навигариҳои зиёде ба қалб гирифта шуданд. Англия бар Эрон бо натиҷаи 6-2 ва Нидерландия бар Сенегал 2-0 ғалаба карданд. бозии байни дастҳои Америка ва Уелс бо натиҷаи 1-1 мусовӣ ба поён расид. имрӯз мо шуморо бо дастаҳои мунтахаби гурӯҳи С шинос мекунем. маҳз онҳо имрӯз бозиҳояшонро шурӯъ карданд. ба ин гурӯҳ дастаҳои мунтахаби Аргентина, Мексика, Полша ва дастаи мунтахаби Арабистони Саудӣ шомил шуданд. тахмин меравад, ки дастаи аз ҳама беҳтарини ин гурӯҳ мунтахаби Аргентина аст ва аз гурӯҳ ба бозиҳои оянда меравад. мунтахаби Аргентина то ин дам дар 17 чемпионатҳои ҷаҳон иштирок карда 2 маротиба ба гирифтани унвони чемпионии ҷаҳон мушарраф шудааст. аввалин маротиба соли 1978 ва баъдан соли 1986 бо Диего Армандо Марадона. дар чемпионати амрико шумораи ғалабаҳояш бештар аст. ситораҳои футболи Аргентина 15 медали тиллоро ба сабаби дастовардҳояшон гузошта, 2 медали тиллои бозиҳои олимпӣ ва 1 ҷоми конфедератсияро низ соҳиб шуданд. шумораи медалҳои нуқра ҳам зиёд аст. дар бозиҳои интихобӣ пас аз Бразилия онҳо ҷои дуввумро ишғол карда ба финали ҷоми ҷаҳонро хат гирифтанд. бозигарони шинохтаи зиёде дорад. то ба ҳол ба капитани ин даста Лионел Месси мушарраф нашудааст, ки соҳиби унвони қаҳрамонии ҷаҳон гардад. ӯ нишонзани беҳтарини аргентинагиҳост. 86 тӯб ба дарвозаи рақибон задааст. Анхел Ди Мария, Пауло Дибала, Анхел Корея, Лаутаро Мартинес, Николас Отаменди дар қатори Лионел Месси имсол азм доранд, ки соҳиби медалҳои тиллои ҷоми ҷаҳон мешаванд. мунтахаби Аргентина дар раддабандии ҷаҳонӣ дар зинаи сеюм мавқеъ дорад. арзиши ҳайати ин даста беш аз 630 миллион евроро ташкил медиҳад. миёни 32 дастаи иштирокдор Аргентина дар зинаи ҳафтум мебошад. сармураббии даста Лионел Скалонии аргентинагӣ, ки 44 сола аст, маҳсуб мешавад. ӯ соли 2021 ҷоми Амрикоро соҳиб шуд ва он баъди 28 сол амалӣ гардид. дар гурӯҳи С дастаи мунтахаби Мексика ҳам ҷои намоёнро сазовор хоҳад шуд. мексикоиҳо мисли Аргентина 17 маротиба дар бозиҳои финалии ҷоми ҷаҳон ширкат карданд. танҳо 2 маротиба соли 1970 ва 86 то ба марҳилаи чорякниҳоӣ расиданд. 11 медали тиллои ҷоми Конкакаф ва 1 медали тиллою 1 медали биринҷии бозиҳои олимпиро ба худ ихтисос доданд. футболи Мексика новаста ба он ки нишондиҳандаҳояш дар ҷоми ҷаҳон хуб нест, аммо футбол сол аз сол дар ин кишвар ривоҷ меёбад ва дар чемпионати ҷаҳонии соли 2018 ҳайати асосиашро бозигароне, ки дар Аврупо бозӣ мекарданд, ташкил доданд. 6 варзишгоҳе дорад, ки аз 50 000 зиёд мухлис мебарад. мексикоиҳо дар раддабандии ҷаҳонӣ дар зинаи 13-ум ҷой гирифтанд. арзиши ҳайаташ беш аз 212 миллион евро аст. дар вазифаи сармураббигии ин даста Херардо Мартинои аргентинагӣ қарор дорад. ҳоло ҳайати асосии даста аз чемпионати худи Мексика аст. маҳорати фардию техникии онҳо хеле болост ва пасҳои кӯтоҳро хуб истифода бурда суръати баланд доранд. бозигарони номиаш Андреас Гуардадо, Эрик Гутеррес, Артега Херардо, Хорхе Санчес, Гилерме Очоа мебошанд. Хавьер Хернандес беҳтарин нишонзани ин даста аст, ки ба дарвозаи ҳарифон 52 гол задааст. дастаи мунтахаби Полша ба бозиҳои ҷоми ҷаҳон баъди гузариш аз рақобатҳои рӯбарӯю квалификатсионӣ роҳ ёфт. онҳо пеши роҳи дастаи мунтахаби Шветсияро гирифтанд. 7 маротиба дар финалҳои ҷоми ҷаҳон ширкат кардааст ва 2 маротиба солҳои 1974 ва 82 соҳиби медалҳои биринҷӣ гардидааст. соли 1972 футболбозони Полша дар бозиҳои олимпӣ якум шуданд ва медалҳои тиллоро ба гардан овехтанд. 2 медали биринҷии олимпиро низ сазовор шудаанд. дар Аврупо соли 2016 то бозиҳои чорякниҳоӣ расиданд. 35 сол мешавад, ки ин даста аз гурӯҳ боло рафта наметавонад. шояд ин дафъа Левандовски
ба онҳо кӯмак расонад, аммо дар раддабандии ҷаҳонӣ онҳо дар зинаи 26-ум мавқеъ доранд. арзиши бозигаронаш ба 304 миллион евро баробар аст. ин нишон дод онҳоро миёни 13 дастаи гаронарзиши ҷоми ҷаҳон нигоҳ медорад. роберт левандовский, ки ба ҳайати барселона гузашт, аз ҳама қиматтарин ба ҳисоб меравад. дар ин баробар аркадиуш милик, пионтек кшиштоф, якуб каминский, петр зелинский, войсех шенсти қувваи дармонии дастаи мунтахаби полша ба ҳисоб мераванд. нишонзани беҳтарини поландиҳо роберт левандовский аст, ки ба дарвозаи рақибон 75 тӯб задасту аз ҳама бештар дар ҳайати даста бозӣ кардааст. сармураббии полшагиҳо чеслав михневич аст. ӯ худи ҳамин сол пауло соузаро иваз кард. ва ниҳоят дастаи охирини гурӯҳи с дастаи мунтахаби арабистони саудӣ мебошад. шашумин маротиба дар бозиҳои ниҳоии ҷоми ҷаҳон иштирок мекунад. бори дуввум аст, ки пай дар пай ба ҷоми ҷаҳон меравад. дар чемпионати соли 2018 дар россия низ ҳузур дошт. чемпиони секретари осиё, ки охиринаш ба соли 1996 рост меояд, медали нуқтаи ҷоми конфедератсияро низ ба гардан овехтааст. аз ҷои аввали бозиҳои интихобӣ бо пешгузаштан аз япония ва австралия роҳхати мустақимро ба ҷоми ҷаҳон ба даст овард. соли 1994 дар чемпионати ҷаҳон аз гурӯҳ ба бозиҳои 8-1 ниҳоӣ баромада, сипас аз шветсия бо натиҷаи 3-1 мағлуб шуд. дар раддабандии ҷаҳонӣ дар зинаи 51 мебошад. арзиши бозигаронаш 32 миллион евро аст ва дар мавқеи 28-уми иштирокдорони ҷоми ҷаҳон ҷой гирифтанд. бозигарони ин даста ҳамагӣ дар чемпионати арабистони саудӣ бозӣ мекунанд. беҳтарин бозигаронаш фаҳад алмуваллад, салмон алфараҷ, муҳаммад кану, салим аддовсарӣ, абдулло утаев мебошанд. инҳо дӯстони гиромӣ маълумотҳое буданд, ки мо мехостем ба шумо пешкаш гардонем. шодию нишоди ёратон буд.